ассалому алайкум дӯстони азизи ман, рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. Хуш омаден ҳама каса ба канали ман. Имрӯз духтаро ӯ боркай кухни ҷобаҷо кунӣ, шкафо парядка кунӣ, ҳамаша барои шумо ман пешкаш мекунам, румтур мекунам. Бо ман бошен духтаро. Инҷа дар руғанора гирифтам духтаро, ҷобаҷо кардистам приправара, лаврови листа даро контейнерчаи нав мондистам, кунҷит бу дариҷа гирифтам, бутулка чода равғана гирифтам. шумо ҳамроҳи ман бошен, тамошо кунен. Раҳмат барои дастгириҳотон дӯстони азизи ман. Аввал раҳмати калон пеш аз навора сар кардан ки беҳтарин подписчико дорам. Ҳамаш барои шумо ай наворо хоҳиш кардем ки румтур шава кухня. Ман хостам ки як аввал вай кунам. ҷобаҷо кунӣ кухняра шумода нишон тиям, навор кунам, мотиватсия шумода битиям ки шуморам бихезен, ҳамихел порядкаи кухня кунен, бо тозагӣ, бо ҳама чӣ ҷобаҷо ҷои худша дошта боша. И беҳтарин ай духтаро. И видеора ман чанд рӯз шуд тайёрӣ дидистам, барое ки ҳами як кора сар мекунам, як ҷо мерам, як кора сар мекунам, як ҷо файрод мекунам, ҳами хел ма монд кором. Ман имрӯз хостам ки ҳами видео то охира шава барои шумо навор кунам. Шкафчаи якумда кашакда бинен чӣ будак, ҳар чизак мондаги будам. Ман гирифтам порядка кардам, бояд қошиқҳои ман якум кашакда боша, ҷобаҷо шаванд. имрӯз навора хостам ки бисёр гап занам духтаро, фаҳмонам ки подписчикои ман хела ёд кардиянд гап заданои мара, ки фаҳмонда бо и интересни мешава. Ани хали наборои ҳамаи чи ҳастайда димги кашак ма бинед. Ина ира духтаро ман фикс прайси Қазоқистон гирифта будам. Да яками вайш наборош 2 штук дора. Барои нами кашакҳои барои холодильникай беҳад чизи хубае ки оба намегзарона. духтаро баъд ина ира харидагӣ будам ку бари холодильник да як тарафи холодильник да часпондам. И самоклей шуклей дорад пуштишда пакетора даи мемонам. ина бинен иҷода и қадар пакет ҷамъ шудаге. Ростига ман ҳар рӯз ёра вақтам намеёвам ки порядка кунам. Хостам анами хали чиза дидам, гуфтам и бачени дили ман будае ки ҳамаи пакетҳоро даи ҷо мекунам, таҳ карда ҷо мекунӣ, як гала пакет мебара, баъд порядка мешава, шкаф холӣ меша духтаро. инам ха пакета духтарам нишон додисай, духтарам ҳамаша тайёр кард. ёша духтарам калонай духтаро порядкара ина духтаракамда нишон додам. Дига гуфтам кадом пакети омад анами хел таҳ карда дар даруни ҳами мемонем. шкафора бинен духтаро чӣ хел мондагиай, ҳамаи чи нами хел мондагиай, доруvoяй болода поёнда меяду, 3 доруи дигаҳай пастарай барои кӯдако монда. ана ман ҳамаша бировардам, аптечка мекунам, акоҳози порядка мекунам. пеш аптечкам дига чӣ буд духтаро, вая ман партофтам. баъди хали корзинкагӣ гирифтам духтаро, гирифтам ҳамаша ҷобаҷо кардам. ина коферам ҷобаҷо кардистам. баъд доруворо ҳамаша порядка мондам. барои ман доруи бисёр надорам, ҳами чанд қай буд ҳамаша ҷобаҷо кардам. духтаро танални ҳами атомира бовар мекунед чӣ хел зурай. Ягон грамм на доғи рӯра маълум мекуна, на веснушкара, ҳамара мепӯшона, умуман наметоба. ҳамихе беҳтарин таналниҳо кремо дора барои доғи рӯй, барои маршинка нав пайдо шуданаш, барое ки пешгирӣ кардани маршинка, ҳамашда крем дора. беҳад качествои чизош нағзай маҳсулотош номери якай дар ҷаҳон ҳами фирмаи атомира корейская. барои ҳами духтаро дар тамоми давлат машҳурай, ҳама кор кардистиянд. мехоҳам ки шуморам кор кунед дар хона беҳуда аз вақти беҳуда дар телефон гузарондана, як ҷо кор кунед, маоши иловагӣ биёрен, зиндагиро дигаргун кунен. ман шуморо ба кор даъват мекунам. дар ширкати атомӣ духтаро беҳад кораш осона, танҳо 2 одам мебиёрен, структураи худтона месозен, бо одам 2 одам мебиёра, ҳами хели як структураи калон меша. шумо маошда мегзаред, ҳар моҳа маоши худтон аз 100 000 рубл боло мешава, $1000. дер накунен духтаро, муроҷиат кунен номерода ҳами хоҳараки ман наставники беҳтаринай қатишон корда мегиранд. шумора аввал мефаҳмонанд, обучения мегзаранд, баъд кор мекунен. ана михел шуд. набинен шкафчора вақти корзинкада мониб аккуратно порядка метова духтаро. иҷа приправа, разрыхлитель, кукурузный крахмал бинен, сода, дрож, ҳамаи чизам дар поёнай. болода ҳам аптечкай, ҳам хали кофе яду чӣ мондам, тамом. баъд ини шкафма бинен духтаро, ира барои ҳоз миксер нишонтон метиҳам. миксери болора диден калонай. ана болодай ма бисёр вақт майдачара истифода мебарам. я подписчикам наистая ки апа да я видео миксери калон дидем, чӣ бо вая истифода намебарем?
мебаре. Барои анами хоҳарҷон вай болодай ма бисёр вақт вай буромада гирифтанашда хушм наметиҳад духтаро. Барои ҳамин мегирам миксери майдаакам дар поён мондаги удобния сразу ба вай мекунам корума. Ина иҷада ини контейнеро гирифтагим қад духтаро донагиёра гирифтам. Оли боб ҳам хали харидан дар кора. Ина шкаф да бинен пеш болои газай иҷа духтаро болои газда инам хал чизора мондам барои иҷада трубаш мондаги барои воздух очистителя ҳам қаҷо буд иҷада чизоша мондам. Шкафора хулоса духтаро ма ҳамаша порядка кардам. Ҳозир иҷа шкафи полотенцаҳояй ҳами чизда мегирам. Контейнерда фақат полотенца ма таҳ карда ҷобаҷо мекунам. Ино фақат аз кухниянд духтаро. Полотенцаҳоша ҷобаҷо мекунам. Дар кор шуда ҳамиҷа мегирам. И як намуд тарзи лайфхаки удобни таҳ кунӣ духтаро ки ровна чотка ба ҷора кам мегира. Ихе боло ба боло мемони воздушни места дарав пур мешава. Ихе лозим мегирем ку иқадар полотенца камтарак ҷора мегира. Боз салфеткаҳои нав, пачкаҳои навада дарунаш ма мемонам ки ҳамаш якҷо шава. Вақти гирифтанда удобне. Ай ҳамиҷа набинен хай кришкаш сахт маҳкамам нашуд. Хай мемонам боз шкафда ҷобаҷо кардам. Анами хел ҳамаи шкафура ма кухни гарнитура тоза кардам. глянцевия духтаро ма беҳад нағз мебинам глянцевира. Корш хай ягон доғ раса, даст раса доғ мемона, об раса доғ мемона. Меша ки бо блеск метия приятне метова. Неҷа микроволновкарам дарунуша духтаро аз элиткати тоза кардам. Беруншам ами хел ози нишон метиҳам ба дарунуш чӣ хел шудагие. Ам даруни микроволновкарам вақти ҳарчи гарм мекунем мепара. Иҷарам руғанӣ мешава. Аз элиткати мешакем тоза мешава. Иҷаам тоза кардам. Инам хел уборка духтаро. Ана ки ҳамара тамом кардам. румтури кухни сар шуд духтаро. Инами кухни гарнитура бисёр пурсиден духтаро чӣ хел кунем, мо хонаомна ремонт кардестем, модели нав. Подписчикои азизи ма миллион намуд ҳами тахташ ҳастай, фасонуш ҳастай, видиш ҳастай. Касе чӣ хели бихоҳа. Мада ҳами цвети сери маъқул буд. Ма ҳами сери кардам. Гуфтам светли шавада, сафеда маъқулум буд. Боз ки як-ду чизам сери буд, хостам ки сери кунам. духтаро холодильника хит кардем ки ма анаму наклейкаи чӣ гирифтам ку фольгаги гирифтам да холодильник мам часпондам барое ки абоё мраморни буд. Хостам ки холодильник мам сери сафедчаи зарча шудаги буд холодильникам. Холодильник мам мраморни анам хел кардам. Бинен вообще нав шуд. метонен шуморам бикунен свети холодильник то маъқул набоша. анам хел рулон мегирен. май корвон гирифтам духтаро. як рулонаш 50 сомонай. Да якам дарвозаи корвон ҳастай. Амихе рулони вай хостам столешницама бини мраморния ҳамида пахо шава ба ҳамин монанди гирифтам кардам. ин амихел қолина мепурсен чӣ хелай духтаро беҳад қолини зур тавсиято метиҳам ки бигирен. ягон чи брезаку минуда тозаш мекунен. ҳатто орд рех ма орда ба латача тоза кардам. плисос наовардам. ҳамхе удобния барои ҳами пушаймон намешавем. у қолиное ки пад доранд уво ҳам падшда мечаспа қине тоза кунӣ, ҳам таги вай да об гузара тар меша. ин тагиш чармай кожа ҳичи намеша, на об мегузара на ҳичи. ҳай чизи нағзай ман тавсия медиҳам. кашакора инам хе кардам. чизое ки мада дар кора да кашакои ҳами охиронгиш мондам. посудаҳое ки ма ҳар рӯз истифода мебарам да кухня. духтаро инам хел ҷобаҷо кардам. инами румтури кухня ба духтаро чанд рӯз шуд подписчиком жда дорам. апа напартофти румтура. ина хоҳарҷоно партофтам. барое ки ма чанд рӯз мегум ку иқаша навор мекунам, як кор меғалтам мерам бо мемона кори ма. ма хостам ки ҳами видеои ма то охира ҷамъбаст шава баъд шумо да партом хушрӯ тамошо кунед. нимуш навор буд, нимуш набуд, ҳама хел монд. духтаро магаза фурӯхтум менависен, ҳолиам фурӯхтагӣ нестен. ягон кас барои нархш мепурса хариданиян. ма фурӯхтум. кадоме ки пурсид ки успед накарден зиқ нашавен духтаро. ҳар кас бо ризқи хуча меова. якта хоҳарака ризқиш будай ай Россия гирифтан хариданша пешаки пулша партофтам омадан бурданша холӣ шуд. ина бари холодильники ма холӣ ай духтаро. ма орд мондум уҷада.
бари халадинда қопчаи орда мондам ҳозирашда ана уҷада ма шкаф месозум бо як шкафи столешницадори калон ба пушти дар якта баъд уҷада бо ҳамин чизое ки мондагим ҳамаш даруни шкафта мешаванд. пеш мо вай фикрша накардем хиёлмон ки ҳама шкаф мода басай. ина духтарои субҳонаи ма бо тайёр кардагим шир бринҷ кардам. хай ҳама медонанд шир бринҷ осонай тайёр куниш. аввал шира бо об меҷӯшонем, хела меҷӯша, обшам кам меша, қоқ гӯё мешава, бринҷо мепаза, баъд ма шира ҳамроҳ мекунам, болошда ма вая руғани зард духтаро чиста натуральный сливочный маслои тоҷики худмон инами завтраки беҳтарин омада. ай ҳами тухма духтаро бовар кунед ма қанағз намебинам чизои молочни худмон беҳтаринай. ба иҷада худамда бардоштам, баъд гуфтам биё навор кунам. ина духтаро баъд иҷада картошка бирён кардам духтаро. ман ҳами хеле картошка бирёни фри суб сырха нағз мебинам. ин сухтагӣ нестай, не ки мада чӣ хеле ки ҳами приятне хӯрданашда. ҳами ранге ки вай меша духтаро да аппетити мара мебиёра ҳами цветаш. то наворҳои оянда дар паноҳи Аллоҳ бошем.